Азиз, шумо барномаи Ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред, ки таҳаввулоти ахири Тоҷикистону ҷаҳонро пешниҳоди шумо мекунад. Имрӯз 12 июл аст ва дар нашри навбатии барнома ин мавзӯъҳоро дорем. Барои ба навор гирифтани аблава ҷазо пешбинӣ мешавад. Ҳадаф чи аст? Пешгирӣ аз хабарҳои бардурӯғ ё пинҳон мондани қонуншиканиҳо? Дар Душанбе масъалаи сармоягузории Роғунро баррасӣ карданд. Сохтмони ин нерӯгоҳи барқи обии кишвар кай ба поён мерасад? Ва марди бесарпаноҳе, ки қиссаи зиндагиаш аксар бинандаҳои Радиои Озодиро ғамгин карда буд, дар кӯча ва бекасу кӯй даргузашт. Бахтиёр бемор буд ва аз дарди ҷигар ранҷ мекашид. Чанд рӯзи охир ҳарораташ баланд буд ва ҳатто роҳ гашта наметавонист. Вазорати мудофиаи Тоҷикистон пешниҳод кардааст, ки барои паҳн кардани хабару овозаи дурӯғ дар бораи артиш ҷазо пешбинӣ шавад. Яъне имкон дорад акнун барои сабти навор аз лаҳзаи аблава ҳам кас муҷозот шавад. Ин пешниҳод нигарониҳоро дар ҷомеа ба бор овардааст. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ бо хабарнигорон ва ҳуқуқшиносон дар ин бора суҳбат кард ва ҳоло бо мо дар студия қарор дорад. Мумин, ҳадаф аз чунин пешниҳоди Вазорати мудофиа чи аст ва журналистону фаъолон дар ин бора чӣ мегӯянд? Бале, Зарангез, ин пешниҳод ба парлумон фиристода шудааст, то дар кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ворид карда шавад. Вазорат гуфтааст, онҳое ки дар бораи артиш дурӯғ мегӯянд, ҷарима ё ҳабси маъмурӣ шаванд, вале нигаронӣ аз он аст, ки мақомот бо ин роҳ мехоҳанд пеши роҳи танқид аз ҷалби маҷбурии ҷавонон ё аблава ба артиш ва шароити нохуби артишро бигиранд. Аксари рӯзноманигорон ин пешниҳодро ҳамчун як роҳи нави фишор ба хабарнигороне, ки донистанд, ки ҳамасола дар бораи аблава даъвати ҷавонон бо зур гузориш омода мекунанд, медонанд. Бубинед, ки ҳамасола журналистон аз аблава шудани ин ё он ҷавон гузориш пахш мекунанд. Баъзан навор пахш мешавад, ки чӣ тавр ҷавонро боздошт карда ба артиш мебаранд. Худи ҷавонҳо аз аблава мегӯянд, наздиконашон мегӯянд, ки ӯ аблава шудааст, вале Вазорати мудофиа мегӯяд, ки чунин чизе набуд, яъне дурӯғ буд. Пас аз ин мантиқи Вазорати мудофиа нигоҳ кунем, он гаҳ ҳар касе дар бораи аблава менависад, ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Дигар ҳадафи вазорат тарс додани наздикони он ҷавононе ҳаст, ки аблава мешаванд, то дар бораи бозур ба артиш бурдани фарзандашон бар расонаҳо шикоят накунанд. Паёмади ин пешниҳод чӣ метавонад бошад, Мумин? Оё хабари аблава ва дигар мушкилот дар артишро метавонад кам кунад? Зарангез, албатта, ба гуфтаи ҳуқуқшиносон ин роҳи ҳал нест. Роҳи ҳал ин аст, ки аблава бояд аз миён бурда шавад ва он гаҳ хабаре аз он пахш нахоҳад шуд. Музаффар Бобоҷонов, ҳуқуқшинос, мегӯяд, ки ин як намуди маҳдудият барои ошкор намудани камбудиҳо дар артиш аст. Ба гуфтаи ӯ, агар ин пешниҳод қабул шавад, он гаҳ дасти афроде, ки артишро аз роҳи аблава пур мекунанд, дарозтар мешавад. Муаззама Қодирова, ҳуқуқшиноси дигар, дар суҳбат бо мо гуфт, шояд ин қонун барои муддате нашри чунин хабарҳоро дар расонаҳо камтар кунад, вале овоза ва пахши онҳо дар шабакаҳои иҷтимоиро бештар мекунад. Ӯ гуфт, ҳар вақте мақомот ҷазо пешбинӣ мекунанд, пинҳонкорӣ бештар мешавад ва одамон бо ному насаби дигар дар шабакаҳои иҷтимоӣ чунин хабарҳоро паҳн мекунанд, то ҷавобгар нашаванд. Дар ин миён баъдан метавонад хабарҳои дурӯғ ҳам зиёд шавад. Ташаккур, ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ дар пешниҳоди вазорат барои таъин кардани ҷазо дар бораи ба қавли вазорат бадномсозии ин ниҳод суҳбат мекард. Барномаро идома медиҳем. Пас аз эълони Иттиҳоди Аврупо, ки гуфт қасд дорад бузургтарин сармоягузори нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар Тоҷикистон шавад, раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ба корҳои сохтмонии ин нерӯгоҳ ошно шудааст. Мавзӯи ҷалби сармоягузор ба Роғун имрӯз дар нишасти хабарии Вазорати энергетика ҳам баррасӣ шуд. Мақомот гуфтаанд, ҳоло бо чанд ширкати аврупоӣ барои тавлиди чарха барои нерӯгоҳ гуфтушунид доранд. Гузориши Барот Юсуфӣ дар ин бора аст. Чаҳор чарха ва ё агрегати баъдии нерӯгоҳи бунёдшавандаи барқи обии Роғун тавлидоти аврупоӣ хоҳад буд. Дар ин бора Ҷамшед Шоимзода, муовини аввали вазири энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон, зимни нишасти хабарии ин ниҳод хабар дод. Феълан, ба гуфтаи ӯ, бо чанд ширкати аврупоӣ ҷиҳати тавлиди чархаҳо барои нерӯгоҳи барқи обии Роғун гуфтушунидҳо идома дорад. Гуфтушунидҳо бо чанд ширкатҳои истеҳсолкунандаи турбина идома дорад ва айни замон як натиҷаи назаррас бо ширкати Войт австриягӣ ба дастрас расидааст ва ба фикрам, ки натиҷаи сафари кории роҳбари давлат ба шумо маълумоти бештар мерасонем. Ду чархаи аввали нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар Украина тавлид шудааст, аммо бо сабаби ҳамлаи Русия ба ин кишвар ва идомаи ҷангҳои шадид дастрас кардани таҷҳизоти нерӯгоҳ аз ин кишвар мушкил шудааст. Но, конечно же, это не только повлияло. Вале албатта ин вазъият на танҳо ба дастрас кардани кадом як таҷҳизот таъсир кардааст, ҳатто ба занҷираи содаи дастрас кардан таъсир гузоштааст, ба гароншавии маҳсулот расонидааст, ҳатто ба пастшавии нархи баъзе маҳсулот ҳам овардааст. Ҳоло ду чархаи нерӯгоҳи Роғун мушаххас кор карда истодаанд, таъмири нақшавӣ баргузор мешавад. Агрегатҳо бо чархаҳои муваққатӣ кор карда истодаанд, бо гузашти вақт иваз карда мешаванд. Вале дар ин давра мо камчинии ҷиддии таҷҳизотро эҳсос накарда истодаем, ки вобаста ба кишвари мушаххас ва минтақаи низоъ аст. Большой дефицит оборудования, который зависит именно от этих стран и в конфликтной зоне. Тоҷикистон соли 2008 эълон карда буд, ки барои бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун 3 миллиард доллар зарурат дорад. Тӯли ин солҳо ҳазинаи бунёди ин нерӯгоҳ то ба 8 миллиард доллар баробар шудааст. Сабаби боло шудани ҳазинаи бунёди нерӯгоҳи Роғунро коршиносон чунин шарҳ медиҳанд. Ба фикри ман, ин як чизи табиӣ аст. Девальвация мегӯянд ҳамон пулу, баъд инфляция. Албатта, нархҳо дигар шуданд. Ина бинед, ки ва чиз, ҳамон цемент, дигару дигараш қимат шуд. Фақат маоши коркунони ва ҳамон дирексияи Роғун соли 2019 якбора 50% баланд карданд. Соли гузашта дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон хабар дода буд, ки Тоҷикистон аз соли 2008, замони оғози корҳои сохтмонӣ дар нерӯгоҳи Роғун, 25,3 миллиард сомонӣ харҷ кардааст. Ду чархаи нерӯгоҳи Роғун, ки аввали соли 2018 ва дуввуми соли 2019 ба кор андохта шуд, то кунун 2,5 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ бо арзиши 500 миллион сомонӣ тавлид кардааст. Дар 6 моҳи имсол аз Тоҷикистон ба Чин беш аз 2 тонна тилло содирот кардаанд, ки ба 128 миллион доллар баробар аст ва панҷ баробар бештар аз омори ҳамин давраи соли гузашта аст. Ин рақамҳо дар омори фаврии хадамоти гумруки Тоҷикистон сабт шудааст ва Радиои Озодӣ онро рӯзи 12 июл дид. Мақомот сабаби афзоиши содироти тиллоро ба Чин нагуфтаанд. Чанд ширкати чинӣ ба ҷустуҷӯ ва истихроҷи тилло дар Тоҷикистон машғуланд. Дар гузашта Швейтсария дар дарёфти тиллои Тоҷикистон ба истилоҳ яккатоз буд. Ҳоло ба назар мерасад, самт каме тағйир мекунад. Бахтиёр Тоҳиров, як марди бехонае, ки Радиои Озодӣ дар бораи сарнавишти ӯ гузориш дошт, чанде пеш дар кӯча ва бекасухӯй даргузаштааст. Фавти ин марди бехонаро намунае аз тақдири бади афроди оворагард дар Тоҷикистон медонанд, ки теъдодашон ба тадриҷ зиёд мешавад. Фарзон Муҳаммадӣ гузориш дорад. Як ҳафта пеш дар канори истгоҳҳои нақлиёти наздик ба маҳаллаи 18-уми шаҳри Хуҷанд Бахтиёр Тоҳирови 44сола фавтидааст. Ба гуфтаи шоҳидону ҳолдонҳо, вай чанд соли охир асосан дар ҳамин ҷо ва дохили вагону макони нимавайрона зиндагӣ мекард. Болезнь у него — это цирроз печени. Бахтиёр бемор буд ва аз дарди ҷигар ранҷ мекашид. Чанд рӯзи охир ҳарораташ баланд буд ва ҳатто роҳ гашта наметавонист. Дар ҳамон ҳолат мо ёрии таъҷилиро даъват кардем, вале табибон ӯро аз марг наҷот дода натавонистанд. Он ушел из этой жизни. Фақат об, арак, тамом, ҳичи дар кор нест. Авқот метиҳад, намехӯрам. Хонаву дар нест. Ана он қадар баклажка мешинам, меёрам, мефурӯшам. Бахтиёр Тоҳиров қаблан дар як суҳбати видеоӣ ба Радиои Озодӣ гуфта буд, ки 8 сол пеш дар ҷустуҷӯи кори беҳтар ба маркази вилояти Суғд омада ва дар ин ҷо мондааст. Ҳамсару 3 кӯдак дорад, вале барои хӯрондану пӯшондани онҳо имкон надорад. Ба нақли худи ӯ, вай кафшергар буд ва муддате дар нерӯгоҳи Сангтуда низ кор кардааст. Бахтиёр дар пайи нобарориҳои кораш дар кӯча монда, асосан бо ҷамъоварии зарфҳои пластикӣ рӯзгорашро мегузаронд. Дӯстонаш мегӯянд, ки вай хоҳару бародар дошт, вале аз баргашт ба назди онҳо худдорӣ мекард. Пас аз нашри гузориши Радиои Озодӣ дар бораи бесарпаноҳон, ки Бахтиёр яке аз онҳо буд, корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ва муҳоҷирон ба ёрияш шитофтанд, аммо боз зиндагии пешинашро ихтиёр кард. Ну вот за одну неделю, вот прошлую неделю, 2 человека у нас умерли на улице. Танҳо дар як ҳафта 2 нафар аз чунин ашхос дар кӯча фавтидаанд. Яке ҳамин Бахтиёр ва дуюмин Олег ном дошт. Бахтиёр зодаи Кӯлоб ва Олег аз Душанбе буданд. Олег дар соҳили баҳр ҷон бохт ва ҳамагӣ 26 сол дошт. Мушкили онҳо дар он буд, ки хеле зиёд арақ менӯшиданд. Албатта, хеле ҳайфи одам меояд ба чунин одамон, вале бояд инҳоро табобат кард ва ба зиндагии муқаррарӣ баргардонд. Во-первых, надо их лечить. Лечить от алкоголизма. Созмони маҳаллии Диёр дар охири моҳи сентябри соли 2021 бо кӯмаки бунёди Нотабене ва ихтиёриён шахсони бесарпаноҳро дар Суғд муайян кард ва дар миёни онҳо пурсиш гузаронд. Таҳқиқоти онҳо маълум кардааст, ки дар вилояти Суғд қариб 500 шахси бесарпаноҳ зиндагӣ мекунанд. Муаллифони таҳқиқот мегӯянд, 2 соли охир танҳо дар шаҳри Хуҷанд 30 шахси бехонумон дар кӯчаву гаражҳо ва ҷойҳои дигар фавтиданд, ки синни миёнаи онҳо 35 будааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Ва боз ҳам хабари нохуш дар бораи бо фоҷиа анҷом ёфтани талошҳои обозӣ дар Тоҷикистон. Бино ба иттилои мақомот, дар як шабонарӯзи ахир аз рудхонаҳои кишвар 4 ҷасад пайдо шудааст. Наҷотбахшон рӯзи 11 июл аз рудхонаи Вахш ҷасади марди 40-солаеро берун оварданд, ки рӯзи 9 июл ғарқ шуда буд. Дар дарёи Вахш ҳамчунин ҳоло ҷасади донишҷӯеро ҷустуҷӯ доранд, ки 20 рӯз пеш ҳангоми обозӣ ғарқ шуд. Гузориши Тоҳири Сафарро дар ин бора ҳамроҳ мебинем. Аз ин баландӣ Саидшоҳ Ғафуров, ҷавони 22-сола аз ноҳияи Кӯшониён, худро ба рудхонаи Вахш андохт ва дигар берун наёмад. Ғаввосону сокинон 20 рӯз аст, ки ӯро пайдо кардан наметавонанд. Дар як моҳ бори дуввум аст, ки дар ҳамин қисмати Вахш ҷавоне ғарқ мешавад. Дар як моҳи ахир зиёда аз 20 нафар дар вилояти Хатлон ғарқ шуданд, чун ба гуфтаи мақомот дар мавзеъҳои хатарнок обозӣ карданд. Қонун дар бораи масъулияти падару модарро Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, мардумро аз хатари ғарқшавӣ огаҳ мекунанд, вале беэътиноӣ зиёд аст. Ин ҳамаш аз бемасъулияти падару модарон, ки дар кӯли дарё ва ҷойҳои хатарноке, мавзеъҳои хатарноке, ки ҷараёни обаш бениҳоят тез аст, ҷавонон беаҳамиятӣ карда ба шиноварӣ машғул шуда ҷони худро аз даст додаанд. Шаҳри Бохтар бо бештар аз 130 ҳазор аҳолиаш гармтарин шаҳр дар ҷануби Тоҷикистон аст ва як ҳавзи шиноварӣ ҳам надорад. Барои ҳамин сокинон худро ба ҳар наҳру дарёи хурӯшон мезананд. Неста дигар чикор кунанд, худам кунам, я баня медонам, мебуранд, сарошона мемонанд, дар салқини хун мераванд. Вазъ дар аксар шаҳру навоҳии Хатлон низ ҳамин аст. Ҳавзҳои шиноварӣ ташкил карда шавад, хуб мешавад, ки ҳам фарзандони мо шиновариро меомӯзанд ва ҳам аз беҳудагардӣ ва дар кӯлу дарёҳо, дар ҷойҳои хатарнок, дар мавзеъҳои хатарнок шиноварӣ карда ҷони худро аз даст намедиҳанд. Хатлон гӯшаи гармтарини Тоҷикистон аст ва ғарқшавии сокинон дар он назар ба дигар минтақаҳо бештар мушоҳида мешавад. Аксари онҳо дар рудхонаи Вахш, ки аз чанд ноҳия мегузарад, ғарқ мешаванд. Бо ҳамин матлаб ин нашри барномаи ахборро ба поён мебарем. Аммо шумо имкон доред хабару гузоришҳои рӯзро дар вебсайт ва ҳам шабакаҳои иҷтимоии Радиои Озодӣ пайдо намоед. Ташаккур, ки то ин лаҳза бо мо будед. Фардо ҳам дар барнома шуморо интизорем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.